در مرکز شهر بوستان ولایت سوخت با اشتراک اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان مجمع نوی خدمترسانی بهار مورد بهره برداری قرار داده شد. کار ساختمانی ماه سپتامبر سال 2017 آغاز گردیده انشاءات از طرف صاحبکاران محلی مدینه سمندرова و اکرام صادقov ساخته شده است. ошёнаи якум маҷмӯаи хизматрасонӣ барои кошонаи ҳусон ва маркази савдо, ошёнаи дуюм барои тарабхона ва ошёнаи сеюм барои меҳмонхона пешбинӣ гардидааст. меҳмонхонаи маҷмӯаи хизматрасонӣ бо 18 ҳуҷра метавонад дар як вақт то 36 нафарро қабул намояд. баъди мавриди истифода қарор гирифтани маҷмӯаи хизматрасонии баҳор дар маркази шаҳри Бустон 30 нафар бо ҷои кори доимӣ таъмин шуданд. иншоот аз се ошёна иборат буда масоҳати умумии он 623,8 метри мураббаъро ташкил медиҳад. маблағи умумӣ барои корҳои сохтмонӣ харҷ шуда зиёда аз 4 миллион сомониро дар бар мегирад. саҳни бино тибқи талаботи меъмориву шаҳрсозӣ зебою назарабо гардонида шудааст. ҳамчунин дар ҳамин ҷо хони наврӯзӣ ороста шуда ба 50 нафар ятимони кул аз тарафи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон армуғони идона тақдим гардид. тӯҳфаҳо аз сару либос, ширинӣ ва маблағи пулӣ иборат буданд. дасти ёрӣ дароз намудан ба нафарони ниёзманд аз беҳтарин хислатҳои ҳамидаи инсонӣ маҳсуб ёфта дар рӯзҳои баҳорӣ дар асоси ҳидоятҳои муҳтарам пешвои миллат пайваста анҷом дода мешавад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни суҳбати самимӣ наврасонро ба муносибати ҷашни наврӯз шодбош гуфта онҳоро ба омӯзиши илму ҳунар, аз худ кардани забонҳои хориҷӣ ва оянда хизмат намудан ба нафъи давлату миллат ҳидоят намуданд. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дастгирии наврасони бо амри тақдим ятиммонда ва оилаҳои эҳтиёҷмандро дар сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон муҳим арзёбӣ намуданд. чунин ҳавасмандгардонӣ ки фараҳмандии ин наврасони хуштолеро дар ҷашни наврӯз афзун намуд, минбаъд низ сурат мегирад.